рушди низоми пулии кишвар дар шароити иқтисоди рақамӣ таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон бо иштироки омӯзгорону коршиносон ҳамоиш баргузор гардид. ҳадаф аз ташкили ин ҳамоиш гузарондани корҳои фаҳмонадиҳӣ оид ба баланд бардоштани савдои молиявии рақамӣ дар байни аҳолӣ мебошад. ин дар фазои иқтисоди рақамии кишвар мубрамияти хоса дорад. таъкид гардид ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба марҳилаи нави рушди иқтисоди рақамӣ ворид шудааст ки ин раванд низоми анъанавии пулӣ ва молиявиро зери таъсири амиқ қарор дода аҳамияти низоми пулӣ дар шароити муосир дар кишвар муҳимияти хоса дорад. конференсияи имрӯза вобаста ба яке аз мавзӯъҳои мубрами ҷомеа яъне рушди муомилоти пулӣ ва иқтисоди рақамӣ мебошад ки яъне дар ҳамоиш вобаста ба рӯзи ба муомилот ворид гардани сомонӣ аст бахшида шудааст. имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ба рушди нави иқтисодӣ яъне иқтисоди рақамӣ ворид гардидааст ва аз он ҷумла ҷумҳурии тоҷикистон низ дар ин самт яъне самти рақамикунонӣ ё худ фазои рақамӣ яъне иқтисоди рақамӣ ворид шудааст ки ин ҳам аз пешравии самти мазкур дарак медиҳад. конференсияи имрӯзаи мо як заминаи устуворе дар сиёсати муваффақи молиявии бомдории кишвар дар фазои рақамии тоҷикистони азиз хоҳад буд. дар ҳамоиш иброз гардид ки қадамҳои амалишуда дар самти рақамисозии низоми молиявӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарии пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як қатор иқдомҳои мушаххасро амалӣ намуда истодааст. мо дар остонаи тағйироти ҷиддии иқтисоди рақамӣ қарор дорем. иқтисодиёти рақамӣ ва низоми пулию молиявӣ омили калиди рушди устувори тоҷикистон дар 10 солаи оянда хоҳад буд. изҳор доштанд иштирокчиёни ҳамоиш. гуфта шуд ки бояд тамоми сохторҳои давлатӣ, бахши хусусӣ, ниҳодҳои молиявӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дар якҷоягӣ ва бо рӯҳияи созанда ҷиҳати рушди ин самт дар ҳамоҳанг бошанд.